соли нави таҳсилам фаро мерасад. аҳли маърифат бошад, аз фаъолияти давраи таълиму тадрис ва нақши омӯзгор дар солҳои 2025-2026 натиҷагирӣ мекунад. дар ноҳияи қубодиён низ чорабинии зайл бо як омодагӣ ва тараддуди беандозаи мураббияҳои муассисаҳои томактабӣ ва муассисаҳои таҳсилоти иловагии ноҳия оғоз гирифт. назди қасри фарҳанг ки дар он ҷо конференсияи августии омӯзгорон пешбинӣ шуда буд, басъи донаву бошкӯҳ тартиб дошт. дар муассисаҳои томактабӣ ки заминаи воқеии таълим дар макотибҳо мебошанд, бачаҳо ҳамсолони хешро ки имсол ба зинаи аввали таҳсил мераванд, хушу хотирмон дусел мекарданд. аз ибтидо роиҷ буд ки чунин маҳфилҳо бо тайёрии хуби бачаҳои хурдсол пешбинӣ мешуду онҳо гурӯҳҳои калони худро бо тантана ба мактаб гусел мекарданд. ва дидан кардани меҳмонон аз намоишгоҳи атвор иштирокдорони конференс вориди толор шуданд. дар ибтидо намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия аз бурдубохти омӯзгорон ба таври мухтасар маълумот дод. ишон дар баромадашон иброз намуданд ки мавсими таҳсили солҳои 2025-2026 аз он лиҳоз хотирмон буд ки дар бештари маҳалҳо норасоии ҷойҳои нишаст барои хонандагон аз байн рафт. дар ин росто метавонад аз масъулияти соҳибкорон ва волидайн ки дар бунёди таълимгоҳҳои замонавӣ ва синфхонаҳои иловагӣ саҳми арзанда доранд ёдрас шуд. масалан муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ ки дар Сеушона бунёд гардид, намунаи беназири таълимгоҳи тадрисӣ буда ба ҳама шароити муосири тарбияи қисмати саводомӯз ҷавобгӯ аст. чунин дастовард дар дигар маҳалҳои ноҳия низ ба назар мерасад. дар хусуси муроҷиати хатмкунандагон ба маркази миллии тестӣ аз 2563 хатмкунанда 80% он ба марказ ҳуҷҷат супорида, қисмати бешаш ба донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат дохил шуданд. 30 нафар аз хатмкунандагони синфҳои нуҳум бо аттестатсияи аъло ин марҳиларо ҷанббаст карданд. ин мавсим дастовардҳо дар самти иштирок дар олимпиадаву озмунҳои фанӣ низ нисбати соли гузашта бад нест. дар мавсими нави хониш қабули 5300 нафар хонанда ба зинаи аввали таҳсил ба қайд гирифта мешавад ки нисбати хатмкунандагони макотибҳо ба маротиб зиёд аст. хулас баъди раду бадали як қатори муваффақиятҳои соҳа аз камбудиҳо ва бартараф кардани ҷузъҳои он низ сухан рафт. поин ин конференс бо қадрдонӣ ва ҳавасмандгардонии бахши маърифатии ноҳия ки аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ бо медали аълочии ифтихории маориф ва ифтихорномаи вазорати марбута мин ҷумла сипосномаи раёсати маорифи вилоят ва як қатори дигари тӯҳфаҳои молию пулӣ анҷом пазирифт. дар ноҳияи қубодиён 101 синфхонаи иловагӣ сохта истоданд. аз он ҷумла 10 медали тилло, як аттестати аъло ба ноҳия гирифтаанд. дар ноҳияи қубодиён 60 муассисаи таълимӣ, 6 боғча, 2 гимназияи давлатӣ мебошад. поини чорабинӣ бо савту суруд ва таронаҳои дилошуби хонандагон ва аҳли ҳунар интиҳо ёфт. муҳаммадшарифи темур бобозода Абубакр, ноҳияи Қубодиён, ҷаҳонамо.